бораи ана медал чӣ хеле ки дар ҳама ҷо кашор буд, мегуфтем дар бораи ҳамин гап за. Инamo имрӯз дар бораи ҳамин медал гап мезанем. Рости гап ин медала ҳаме бигем ки як ҳафта пеш ман ҳамеро харидаги будам. 6 сомон харидаги будам. ҳамеро дар ҳама ҷо кашорш кардам. 6 сомон. И не тилло, не ҳеч намедонам оҳана чизе ҳаста ки агар ҳамин қадар тилло медоштам, рости гапам мегӯм да. Агар ҳамин қадар тилло медоштам, ҳозир хай карантина ку. ҳозир хай карантина дар ҳамин хай Тоҷикистон, дар Россия карантина. Нисбша дар муҳоҷиро хайр мекардам, нисб дигарша дар ҳамин хай Тоҷикистон. Қакша барои худам чӣ мекардам? Қакш барои нами, қакш месуд барои худам баса. Дар ҳамин видео якта лайк